Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворо оғоз мекунем. Дӯстон, Қуръони бепул барои шумо. Барои Қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо Қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби Қуръон мешавед. Чемпиони вазни ним вазнини UFC Алекс Перейра дар суханҳои ҷангвари бебохти UFC Ҳамзат Чимаев ҷавоб дод. Хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Ҳамзат Чимаев ба Алекс Перейра визв дода ӯро ба муҳориба даъват кард ва акнун биёед мебинем ки Алекс ба Ҳамзат чӣ ҷавоб додааст. Ростӣ ҳамаи кор баъди муҳориба бо Исраил Адесани оғоз шуд. Вақте ки ман соҳиби камарбанди UFC дар вазни миёна шудум, Чимаев ба ман визв дод ва эълон карда гуфт ки камарбандро аз дасти ман мегирад. Ман ба ӯ муҳориба дар вазни ним вазнин пешниҳод кардум, аммо ӯ розӣ нашуд. Акнун ман дар вазни ним вазнин чемпион шудум ва ӯ бо ман дар вазни ним вазнин ҷангидан мехоҳад. Ин чиз нишон медиҳад ки Ҳамзат аз он ҷанговароне ҳаст ки хайп меҷӯяд, хайпе ки дар гирду атрофи чемпионҳост ва кӯшиш мекунад ки таваҷҷӯҳи одамонро ба худ ҷалб кунад. Ман бояд чӣ кор кунам? Ба ӯ визв дода дар вазни ним вазнин бо ӯ муҳориба гузаронам? Барои ман ҳамаи ин корҳо ягон маъно надорад, гуфтааст Перейра. Ва дӯстон, бояд гуфт ки дар ҳақиқат Перейра Ҳамзатро ба муҳориба дар вазни ним вазнин даъват карда буд. Лекин ҳамон вақт Перейра чемпион набуд ва Ҳамзат гуфт ки барои ӯ муҳориба дар вазни ним вазнин ягон маъно надорад, агар ки дар байн камарбанди чемпионӣ набошад. Аллакай шаби 2 ба 3 декабр турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду тобоби ҷангори вазни сабук 4-ум рақами рейтинг Бенил Дарюш ва 8-ум рақами рейтинг Арманд Сарукян вомехӯранд. Дуюм муҳорибаи асосии турнир низ дар вазни сабук байни боз ду ҷангори топи дигар 12-ум рақами рейтинг Джейлин Тернер ва 13-ум рақами рейтинг Боби Грин хоҳад шуд. Аз аввал рақиби Боби Грин бояд ки Дэн Хукер мешуд, аммо Дэн Хукер осеб гирифт ва ба ҷои ӯ Тернер мебарояд. Боз дар ин турнир Дэвисон Фигередо зидди Роб Фонт ва Шон Бреди зидди Келвин Гастелум. Турнир шаби 2 ба 3 декабр аз соати 0:30 ба вақти Москва ва 2:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 3:00 ба вақти Москва ва 5:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ссилкаи бепули пахшу мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. Ссилкаи телеграм бошад дар описанияи ҳамин навор. Чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев гуфт ки кай зидди Колби Ковингтон муҳориба гузаронидан мехоҳад. Биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. Оиди ин муҳориба гуфтугӯҳо рафта истодааст, аммо ҳозирашта намебинем ки UFC барои ин муҳориба шавқ дошта бошад, чунки ман дар вазни худ бояд ки ду муҳорибаи дигар гузаронам, то ин ки ман гуфта тавонам ки дигар ягон довталаб намондааст. Моҳи декабр турнири UFC 296 баргузор мегардад ва дар ҳамон турнир Тагир Уламбеков баромад мекунад. Муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи Леон ва Колби мешавад. Ният дорам ки ба он ҷо рафта Тагирро дастгирӣ кунам, албатта ки агар ягон кори ногаҳонӣ рух надиҳад. Ҳамчунин муҳорибаи Колби ва Леонро аз пеш тамошо кардан мехоҳам, гуфтааст Махачев. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним миёна байни чемпион Леон Эдвардс ва довталаб Колби Ковингтон рӯзи 17 декабр дар турнири UFC 296 баргузор мегардад ва бояд қайд кард ки худи Ковингтон низ зид нест ки бо Ислам Махачев муҳориба гузаронад. Ӯ ҳатто гуфта буд ки ба ғайр аз Ислам дигар ягон довталаби арзандаро намебинад. Аммо дӯстон, дар ин ҷо як проблемаи калон аст ва номи ин проблема Леон Эдвардс аст ва шояд ки Колби Ковингтон ӯро шикаст дода натавонад. ба фикри худи шумо дӯстон, дар муҳорибаи онҳо ки ғолиб шуда метавонад ва оё шумо муҳорибаи Ислам ва Колбиро дидан мехостен ё не? Метавонем фикротонро нависен. Ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.